Салом, подписчикҳо, хуш омадед ба канали мо. Мо имрӯз кӯдакҳоя аз садик гирон лаби баҳр ба омадем. Камтар чағ занонем гуфта, имрӯз ҳаво гарм. Оли вай обаш ях, лекин где-то миёнаҳои май ба яха мешиканад, баъд об мебуравад. Ҳозир ба хунук, бо аз пагоҳ шаба -15 градус, рӯз ба -7-8 градус мешавад. Имрӯз як рӯз самехе накун ҳаво вай шуд, офтобӣ, гарм, 14 градусу, неки шамол сахт. Самокаташ дача ба мондаги, самокаташа наовардем. Ҳардуш самокат ҳай мекард, анакун беҳуда давадавӣ кардос. Мана дарё оли ях. Муроҷон мегӯяд, ки чӯа не двигается об, мегӯяд, вода почему не двигается? Ҳамин хел шамол беҳад сахт, ки медведи с камня. Ух ты! Ну, давай. Можешь туда подниматься? Ну, попробуй. А? Не получается? Кушает? Все, иду дальше, Мураджон. Смотрите! Смотрите! Смотри! Ясмин охота бромад. Ана! Стой! Подожди! Стой! Ясмин! Ясмин! Оилаи мо ва бо якта аъзои оила ҳамроҳ шуд. Шинос шавед. Сёма, номаш Сёма, попугай, тӯтича. Не бойся. Барои Ясмин гирифтем. Наку, инҷа обаш местад, бача. Мана ҳозир гирифтем, хона бурафтосим. Ясмин хурсанд, Муроҷон ябаиз гуфта шудааст. Ясмин давно ба хиёлам мечтать мекард, чунки ҳамин раҳанда ваҳоя бинад, кабутароя бинад, михе ягохе паррандая бинад, тамом апушташ медавид. Анаку хонанда бозӣ мекунад. Рангаш ҳамихе хушрӯ, як бор бинитон. Тоз хона рем, бо аз нав мегирем. Мо хона ва омдим. Мана попугаямо. Гуфт, ки номаш Сёма гуфт, ҳамон ҷое ки гирифтем, 3 сол боз зиндагӣ мекунад гуфт. Номаш Сёма. Мо ҳамон номаша ҳамин хел мемонем, чунки уже 3 солиса, агар номаш ҳамин хел бошад, барои чӣ нав мекунем? Дар кор не, лозим не. Ясмин ҳамин хел хурсанд, ки манам хел пеши клетканда шишта гирифтааст. Кушо клетке, ман дастам ба гирам, мегӯяд, аллакай як тарафи хвосташа канд, мана мехе када. Ясмин, Ясмин, Ясмин вообще хурсанд. Ҷимбана, биё, ина бинем. Всё, всё, гира накун. Гронте гуфта шитаса кун. Гронтиам не, вай гира мекунад, ваям ту бо ин набошад. Мана инҷаш ба кор меандохтӣ, андохта мемондӣ, ҳамин худаш гӯшт намонад, мехӯрдааст. Инаш ба об. Ман хато монҷам, ина, ина манам тушба мемонем. Озе. Баъд мана инҷаш ба калтсий меандозем. Кимчихе витамин. Ҳама чизаша гирифтим, он нишон медиҳам. Мана чихе хушрӯйча. Хушрӯйча, дай, дай. Якбора инҷа ман кормаша нишон диҳам шумо ба. Мана ин корм барои махсус барои попугай. Ба фикрам инҷа даже расми попугай ки мана ин вай корманги расм ки анимоя попугаямо як хел даже нигаритон. Дарунашанда хел донаҳои ҳар хел ҳаст. Нишон медиҳам мана гандуму курмаку чизеҳо мегуфтим, ҳамин хелак чизо. Ба фикрам ин як гала мерасад, кам кам мехӯрад. Инҷаш ба об, мана инаш ба ози нишон медиҳам. Мана ин калтсия меандохтӣ. Калтсий ба ҳисоби витамин будагист барои ва ҳамин тӯтиҳо, именно барои ҳаминҳо. Мана унҷанда ҳаст ку якта зард овезон тачилка. Инам ҳамин хелак. Мана сахт санг боед. Мана ин пушташанда ваяша меовезондагӣ ягон ҷода ҳамихел овехта мемонед. Ваяша нӯлаша ҳаминҷоа вай мекардааст. Тез мекардааст ба ҳисоби. Ана ҳамин обши ҳама ҳамин чизаш ҳамин гуфт. Дигар ягон хел чизи изофагӣ дар кор не. Кормаша андохта мемонед, чӣ қадар хоҳад мехӯрад. Обашам ҳамин, инҷа калтсиям ҳамин. Фақат тоза карда меистӣ. Ҳозир инҷа ба инҳо вай резонд. Мана хел тагаша мегирид, лагандаша тоза мекунед. И нахӯр. Ясмин, Ясмин ин ба вая донаҳоя хӯронда якта манам хӯрам гуфтост. Намедонам накун. Бисёрон мегӯянд ки шаб ба ина болоша пӯшта монам. Дар кор барои хӯрафтанаш мегӯянд ягон ҷои торик ба буроварда мемонам, кухни ва коридорба мебинам, агар ба ногоҳ хона рафта овоз бурорад, болоша баъд мепӯшам. Ба фикрам агар торик шавад худаш хоб мерад. Анаку меомӯзим. Муроҷон як хел гап зан, гап зан гуфтоси на. Ясмин гӯ, Ясмин гӯ мегӯяд вая попугая. Яки ин попугаи гап мезадагӣ не. Вай попугаям ҳар хелаш мешудааст, гап мезадагишу гап намезадагиш мешудааст. Ин гап намезадагиш. Муроҷон, Муроҷон, номи попугая чизе? Ина номаш чихе ки гуфтам, Сёма будааст. 2 сол 3 сол си Сёма мегӯем гуфт. Ҳамин хона овардем ки Муроҷон тама-тама, тама-тама, номаш тама-тама мегӯяд. Агар донитон ваи простак ва шинанда якта ҳаст. Намедонам вай чизе парранда нею. Рӯбоми ким хел шағолчами чи ҳаст? Тама-тама. Ясмин се гуфтоси. Ҳамон як хел Муроҷон номаша тама-тама мемонем мегӯяд. Намедонам, аввал алиш намекардаги будем, анакнун ба фикрам алиш мекунем номаша. Тама-тама мешада? А? Муроҷон? Ё кеша монем ме? Номаша кеша монем ми ё? Как? Скажи быстрее. Анакнун ифтор ба авқот тайёр мекунем. Имрӯза авқоти мо намедонам номаш чӣ, может рагу бошад. Ҳамин хел ҳама овощҳоя жарить мекунем. Инҷа цветная капуста, шампиньон, картошка, сабзӣ, баклажан. Бо ҳозир аввал гӯшта меанзам, баъд инҳоя жарить мекунам. Тамошобино, қариб хӯроки мо омода. Ман ҳамин хел ҳамаша зир бондам. Боз балгару, чеснок ва мана инҷа кабути омода кардам. Балгару чеснока андохтам. Кабутия агар шавад болош ба мечошам. Приправа ҳамроҳ кардам. Ана мехел. Ба фикрам хӯроки бомазза шуд. Витаминдор. Лекин намакаша намедонам. Намакша чашидагим не. Ҳарчанд мегӯяд, одами рӯзадор ба намак чашидан мумкин, лекин ман ягон бор намакаша, шакараша, ҳамихел чизое намечашам, чунки хаёл мекунам, ки худи вай фурӯ додагӣ боӣ мешавам ё ин ки фақат маззаш даҳонамба меистад, неприятно мешавад. Барои ҳамин ягон бор вақте ки рӯзадор намечашам намак, шакар, хе маззаша. Аз таваккал ҳамон примерно медонам, мекунам. Баъде ки вақти ифтор мешавад, даҳонкушоӣ мешавад, боз аз нав мебинам, ки маззаш чӣ хел. Ҷа камтар салат омода кардам: кабутию пиёзу помидор ва анамехел соевый соус андохтам ва камтар лимон, оби лимон. Лекин ҳоли намак чошидагим не, барое ки помидор об мекушод. Ҳаво имрӯз гарм шудам, ба кӯча одампур, бачапур. Амихел ваямо анҷа дида мешавад, менеме манахел площадка таги обба мондагӣ, вообще ҳама ҷо об. Мана инҷоҳо ҳамаш об, барфу об шуда. Неки ҳамон ҷои хушкаша ёфта, кӯдако давутоз када гаштааст, бозӣ када. Ҳамин хел асад беҳад зиёд. Муроҷон тиреза нигоҳ када, манам сарте мегӯд, манам равам худам мегӯд. Неки ман ҳоли ягон бор Муроҷона самостоятельный площадка ва сар надодиям. Қариб 6,5 сола шуд. Вай хона монда площадка набуд пешанда, барои ҳамин ягон бор намебиромад худаш. Ин хонава ако омдим, зимистон, зимистон, зимистон буд, анакун баҳор шуд. Шумо чӣ хел, аз чанд солагӣ кӯдакот намехел худаша берин ба сар метитон? Масалан, мо майдаги мо тоҷикистонанда, қишлоқанда мехел буромда даромда давтоска калон шудаги, ин хел ограничения ман намедонам. А так инҷа всё равно шаҳри бегона, мошин мӯлена бентон дворанда чӣ хел мошино бисёр, як минут ба як бор мошин ин тараф, вай тараф мегузарад, гирд ҳама ҷо мошин. Барои ҳамин метарсам, худаша сар наметиҳам. Мегӯяд: «Отпусти меня, пожалуйста, я буду сам ходить, играть, не буду бегать». Намедонам, кам кам ё сар тиҳаму тиреза тамошо карда шинам, чӣ кор мекунад. Шобино, ман аз шумо якта чиза пурсиданӣ будам. Ҳозир соат 19:35, бисту панҷ такам ҳашт. Имрӯз 19:16 вак шуд намодаркор, соат 19:35. Неки берин мана мехел рӯз календари, календарамо календари Нижневартовск аз масҷид гирифтагӣ. Шумо чӣ фикр доред? Амихел вақти даҳангушоӣ шумо биям, амихел рӯзми ё аллакай торикча мешавадми? Ман ҳайрон, ки вай ба ҳаво ба нигоҳ карда даҳонгушонми ё ки календар ба нигоҳ кунамми. Ман амихел бериномо.